нурбиби самиева модари азизбек раҷабов як ҷавони фавтида дар ноҳияи айнӣ аз вазири корҳои дохилӣ талаб дорад ки ба қазияи марги фарзандаш расидагии қонунӣ шавад. азизбек раҷабов дар рӯзи иди қурбон дар як муноқишаи ҷавонон ҳалок шуд ва наздиконаш мегӯянд гумонбари аслӣ дар озодӣ аст. بچه خرکوبی میرد هر خرکوبی برهان و حبیب الله پیش راهش میگیره راه نگذار میرد اول از بازگشت اومدن این راه نگذار من میگم راه این راه همه میگذارن بعد همین وقتی جنگ قربان میکنن بچه عموکشم دیگه دست بچه عموکش برهان و حبیب الله مدارد نمیموند که اینو وای کنم همین خودش دوکسی سکسی دیگر اینو مزند این دست بچه عموک اینو مدارد بچه سرکردی کردم برهان و حبیب الله دست بچه عموک بی نمیداشت آخی باید که این خیلی نمیشود. нурбиби самиева модари ҷавони фавтида мегӯяд бурҳонов бо истифода аз нуфузи оила ба хусус тағоҳояш тавонистааст аз ҷазо халос шавад, чизе ки хешовандони ҳабибулло бурҳонов онро тӯҳмат медонанд. айбдор будани ин ё он нафарро суд муайян мекунад. бобохон бобохонов тағои ҳабибулло бурҳонов дар суҳбат ба радиои озодӣ гуфт ӯ ва бародаронаш ба тафтишот дахолат накарданд. ба таъкиди бобохонов айбдор будани ин ё он нафарро додгоҳ муайян мекунад ва агар фарзанди хоҳарашон дар муноқиша даст дошта бошад бигзор ӯро муҷозот кунанд. на ман на ягон бародарам ҳамчун шаҳрванд ҳуқуқе надорем ки ба рафти тафтишоти дела дахолат кунем. дахолатам накардагем ва дахолат карданиам нестем. агар ҷани мо ҳамроҳ бошад ба ҳамон кор ё ягоне аз наздикони мо ҳамроҳ бошад бигзор органҳои маъмурӣ органҳои ҳифзи ҳуқуқ тафтишоти пурра баранд сабаби пайдо шудани ҳамин муноқиша дар чист сабаби асосеш ҳам ки дар ҳамонҷо иштирок дошт ҳамашро пурсанд як маротиба ва муайян кунанд ва аз мардуми деҳаи реват аз мардуми деҳаи ёвон аз мардуми ҳарду деҳа пурсанд ки оё он чизе ки имрӯз дар расонаҳои хабарӣ нависта истода нисбати бародарони ман нисбати авлоди ман ин магар дуруст аст. муноқиша миёни ҷавонони ду деҳа дар ноҳияи айнӣ ки бо марги як нафар анҷомид рӯзи 31 июл дар рӯзи иди қурбон рух додааст. бо гузашти беш аз як моҳ ҳанӯз мақомот сабаби аслии занозании ҷавононро нагуфтаанд. танҳо модари азизбек раҷабов ва пайвандони дигараш дар суҳбати пешинаи худ ба радиои озодӣ ишора карданд ки ин ҳосили хусумати байни деҳаҳои реват ва ёвони ноҳияи айнӣ аст. пайвандони ҷавони фавтида аз амалкарди мақомоти интизомии ноҳияи айнӣ норозӣ ҳастанд. нурбиби самиева дар номааш ба вазири корҳои дохилӣ навиштааст аз ҷониби мақомоти пулиси ноҳия бепарвоӣ ва беаҳамиятӣ нисбати ҳодиса ва чораҷӯӣ нисбати ҷинояткорон дида мешуд. дафтари матбуоти вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд дар робита ба муноқишаи рӯзи 31 июл 3 нафар боздошт шуда нисбати онҳо бо моддаи 110 кодекси ҷиноӣ ё расонидани зарари вазнин ба саломатӣ парванда боз шудааст. аз рӯи ин иттиҳом ба онҳо аз 5 то 15 соли зиндон таҳдид мекунад.